ба дасти идораи пойгоҳи хабарии Бомдод ду видеое расид, ки дар он чанд нафар дар ҳавои пурбарфи зимистон ҷасади дар дарахт ба дор овехтаро аз алқаи дор берун мекашанд. Дар видеои якум дида мешавад, ки ҷасади овехтаи ин мардро аз як дарахт дар ҷангале дар канори як роҳи мошингард пайдо карданд. Чанд нафар, ки зоҳиран кормандони полис ва бархеаш либоси расмии полис дар тан доранд, дар ҷои ҳодиса ҳузур доранд ва яке аз онҳо бо нарбон ба болои дарахт баромада банди дорро мебурад ва ҷасад ба болои замини пурбарф меафтад. маълум нест, ки ӯ худкушӣ кардааст ва ё ӯро ба дор овехтанд. дар сабти дуюм дида мешавад, ки ҷасади ин мард ҳамчунон дар рӯи барф хобидааст ва наварбардор, ки чеҳрааш дида намешавад, мегӯяд марҳум аз маҳаллаи сеюм база дар канораҳои шарқии шаҳри Душанбе будааст. Бомдод ба далелҳои ахлоқӣ аз нашри ин ду видео худдорӣ мекунад. ба гуфтаи манобеъи Бомдод ва ҳам бар асоси хабарҳои дар гурӯҳҳои муҳоҷирони тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуда, аз ҷайби ин мард шиносномаи шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Асоев Маъруф Ҷамшедович соли таваллудаш 1989 ёфт шудааст. ин шиносномаи хориҷӣ тоза моҳи июли соли 2023 аз ҷониби раиси корҳои дохилии шаҳри Душанбе дода шудааст. тафсилоти дигари қазия дастрас нест. ин ҳам маълум нест, ки ин ҳодиса кай ва дар куҷои Русия рух додааст.